духонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ треза дорад ва боз як хубии дигар ин балкон мебошад. Мана ҳамин балкони дароз дорад хона. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар шаҳри Ваҳдат, Карасинкада ҷойгир мебошад. аз ин тараф даромади шаҳри Ваҳдат, аз ин тараф калитсивои ҳайкали мо дар хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхона во ҳамон. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. худи хона духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 56 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. дӯстони азиз, хона дар шаҳри Ваҳдат дар Карасинка ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. нархаш бошад ҳамагӣ 300 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 5454 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед дар кӯтоҳтарин муддат хонаатонро фурӯшед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.